Респро, Ралик, китоби дард, китобе ки мара наҷот метаҳад ғаму ай азобу, китобе ки драни дили мара медонад чиай. Панҷум қисм яв дидам ба пӯшидани ин китоб ҳама хирсан шики моҳое будак набудак нақлаи китоб даҳи китоб наҷот додам ай дарёи ғаму гирдоптам нақлош ба хуни дил навиштаги айнаки зардай нақлои ҳамун китобай номаш китоби дардай иқа камбағала мисраош мухлисм кадай ин мисраҳое мешнавен ай мане